салом духтаро, хушомадед ба канали Амина Пазанда. имрӯз мо бо шумо дамлама бо гулкарам омода месозем. Инак маҳсулотҳои ба мо розима: равған ним кавлист ва гӯшт мувофиқи таби худ 2-3 дақиқа мезирбонем ва баъдан картошка. Ман картошкаи равған ба зирбондагиша хуш мебинам, барои ҳамин баъд аз гӯшт картошка ҳамроҳ кардам ва 1 дона сабзӣ. ҳамин тавр мондагӣ маҳсулотамонро бешуқафо ба олошпа мегузорем. пиёз, болгарский ва боқлаҷон. Ман болгарский боқлаҷон манба морозилканда буд. Агар свежиш бошад, метавонед свежиша истифода баред. Ва мувофиқи таби худ зираворҳо ҳамроҳ мекунед. Намак, чорни перец, паприка ин болгари кофтагӣ ва зира. акнун капустаҳоро ҳамин тавр ҷойгир мекунем ва баъдан гулкарам хом. ман оба ҷӯшондагӣ не, гулкарам хеле пухтанаш осон, бисёри занҳои мо медонанд. ва қабатошпа ҳамин тавр помидор ҷойгир кардам. ман томат ҳамроҳ кардагим не, агар аҳамият дода бошед. ва баъдан зелен. ҳамин тавр маҳсулотамо пешу қафо андохта акнун 40-45 дақиқа ба алови паст ба дам карда мемонем. мана аллакай хӯракамо тайёр. бинед чӣ хел дона дона маҳсулоташ пухтагӣ духтаро. албатта тайёр карда бинед, хеле таоми бомазза ва маззаш дар даҳонатон мемондагӣ тайёр мешавад духтаро. агар ба писанди шумо омода бошад, ҳатман ба каналамо обуна шуданро фаромӯш накунед. то дидори видеоҳои оянда. хайр дар паноҳи худо бошед.